мегӯянд марде буд, Қуръон мехонд, вале аз маънояш чизе намефаҳмид. Писари хурдаш аз падараш пурсид: Қуръонро мехонеду маънояшро намедонед, чӣ суд дорад? Падар гуфт: писарам, сабаде гиру аз оби дарё пур карда наздам биёр. Писар ба падар гуфт: ин имкон надорад, об дар сабад намемонад. Падар гуфт: озмоиш кун писарам. Писар сабаде ки дар он ангишсанг мегузоштанд гирифта ба тарафи дарё рафт. Вале ҳамаи об аз сабад рехт ва ҳеҷ обе боқӣ намонд. Падарҷон, ин ҳеҷ суде надорад. Падараш гуфт: дубора имтиҳон кун писарам. Боз озмоиш кард, вале натавонист ки барои падараш об биёрад. барои бори савум, чаҳорум, панҷум имтиҳон кард, то ин ки хаста шуда ба падараш гуфт: имкон надорад ки сабад пур аз об шавад. Сипас падар ба писараш гуфт: қаблан сабад чӣ гуна буд? Инҷо писар огоҳ шуда гуфт: сабад аз олудагиҳои ангишсанг сиёҳ буд, вале акнун поку тамиз шудааст. Падар гуфт: ин камтарин коре аст, ки Қуръон барои қалбат мекунад. хондани Қуръон монанди дарёест, ки дилатро пок мекунад. гарчи ӯро ҳифз надонӣ ва маънояшро ҳам нафаҳмӣ.